ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломати хубай. Як нуқтаи савдоро ман шумода тавсия метиҳам нигоҳ кунен. Курпачавориҳои фасони новинка вишивка доранд. Ира бинен чӣ хел хушрӯанд. Ҳамаш вишивкадор беҳад арзон кардаган. Ина каседа дар корай биёен 1 метрш 50 сомон бовар мекунед. Ина кадомеша мегирен 1 метрш 50 сомон. Ягон ҷуда ин нарх нестай. Бо касоне ки оптовӣ мегиранд, оптовиш бо арзон мешава. Марамат биёен. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза рияди Хитой бозор тамошобино рияди Хитой бозор буген нишонтон метиҳам. 104 контейнерай. Ма рақамашона мемонам дар рӯи экран. Бо чизе ки нафаҳмиден метавонен муроҷиат кунен, мефаҳмонанд. Хушругишона бинен. Охи глоира бинен чӣ хел фасонай. Ина кадомеша мегирен. Чӣ хеле гуфтам дар ягон ҷои нарх нестай. 50 сомон 1 метрш. Касоне ки бо оптовӣ мегиранд, марамат муроҷиат кунен, мефаҳмонанд бо арзон мешава оптовиш. Ва ира бинен охи ишаишта хушрӯ, ишаишта хушрӯ. Беҳтарин вариантҳо бо нархи арзон тамошобино. Ира бинен чӣ цвете дар кора. Ина арӯсако, духтарако, занҳои азиз тӯй дорен ё ки хона даенам хе курпачаотона алиш карданен. ҳатман биёен курпавориҳои арзон барои шумо пешниҳод шидагай дар инами нуқтаи савдо. Як нуқтаи савдоро тавсиятон метиҳам тамошобино. Ира бинен ҳами қадар курпачавориҳои фасонай ҳамаша аксия эълон кардаган 50 сомон метрш. Ина кадомеша мегирен хушругиша бинен охи сифатшда гап нест. Мана 50 сомон 1 метрш. Ягон ҷода ин нарх нестай тамошобино. ҳатман биёен. Ира бинен ина қисмам ҳамаша 50 сомонӣ кардаган метрша. Бо касе ки оптовӣ мегира ин нархҳо боз ҳам арзонтар мешаванд. Успет кунен биёен бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза рияди Хитой бозор. Ами рияди Хитой бозор гӯян нишонтон метиҳам. Ина 104 контейнер беҳтарин вариантҳоро арзон кардаган. Оптовиш бо арзонтар мешава. Ина чизе дар корайтона ҳатман биёен айпеш бо худтон бинен. Ина мигили курпачаворӣ ҳози бисёриҳо мепурсанд. Нигоҳ кунен модашидагай. Диден чӣ хел хушрӯ. Марамат як нуқтаи савдода омадагай арзон. Каседа дар корай метавонен биёен айпеш бинен. 1 метрш 50 сомон. Айнами курпачавориҳои фасон ҳамаш 50 сомонӣ кардаган. Навк шудаган барои авай ҳамаи аминоро аксия эълон кардан. 50 сомон. Бо касе ки оптовӣ мегира ин нархҳо боз ҳам арзон мешава. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза рияди Хитой бозор даян тамошобино. Мана 104 контейнер. Ма рақамашона мемонам дар рӯи экран. Бо чизе ки нафаҳмиден марамат муроҷиат кунен мефаҳмонанд. Ина глошам бинен чӣ хел хушрӯа. 50 сомон 1 метрш. Успет кунен тамошобинони азиз. Беҳтарин нархҳо дар ин нуқтаи савдо пешниҳод шидагай. ҳатман омада хабар гирен шуна. тамошобинони азиз, як нуқтаи савдоро ман шумода тавсия метиҳам. Нигоҳ кунен чӣ хел шарфу румолҳои хушрӯ доранд. Марҳамат метавонен биёен нархҳошон беҳтарин нархай дасти аввалай бори худшунай. Ина ҳам шарфҳо барои тӯй доранд арзонак. Румолу шарф ҳам бо ина хеле қиматиҳои моделҳои фасон доранд. Биёен айпеш бо бинен боварӣ дору маъқултон мешава. Ман мемонам сиранҷикашона дар рӯи экран. маълумоти бештара бо метавонен ки айхичон пайдо кунен. Бозори Корвон тарафи Пажарка якм дарвоза рияди Хитой бозор буген дуюм ряд мешава мефаҳмонандтона. Марамат 104 контейнер. Интихоба бинен охи шарф, рӯймол чизе ки мебинен ҳамаи ҳамино нархҳошон дастрасай. Бори худшонай дасти аввалай ҳам дона ҳам оптовиш нархаш беҳад арзонай. Марамат биёен аз ҷа ман авор доштум. Ина инчунин курпачавориҳои фасони арзон овардагиян. Ина марамат румолошона бинен охи. Дар иҷа румол ай чанд сум сар мешака? Румол 10 сомдан то 180. Ай 10 сомон сар меша нархи румол то 180 сомон. Румолҳои фасон охи. Рақамашон аст. Бо метавонен ина скриншот кунен аз рӯи навор интихоб кунен. Дарав доставкатон мекунанд. Ина ин моделҳоро бинен шарфҳои фасон. Шарфҳои фирмини гуфтигапо.